дар ин ҷо дигар дом намешавад дӯстони азиз. Ҳамаи ҳамин чапа шуда дар ҷояш детский площадка қатъи ҷои истироҳат барои калонсолон карда мешавад ва дар ҳамин ҷо дар дуюм ошшонаи бинои новостройкае ки қариб ки ба анҷом расидагӣ аст, мо якта сехонагаи фурӯшӣ дорем. Планировкаи хуб дорад, ҳар се ҳуҷраяш ва ошхонааш алоҳида, боз ҳоҷатхона ва ҳаммомшам алоҳида. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад, ноҳияи Рудакӣ. Аз ин тараф гардиши фабрика, роҳ ба сӯи Моси 46 микрорайон ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯши мо дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Рост мерем, ба тарафи дасти рост мегардем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар ин ҷо масҷид аст. Ба бари масҷид рафта дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ хонаи фурӯшимон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи маҷмӯаи истиқоматӣ. Чӣ хеле ки мебинед сохтмон қариб ки ба анҷом расидааст. Ман ҳамин трезаҳои хона мебошад. Марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Планировка мефаҳмонем. Ошхона якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона. Се хонага мебошад бо масоҳати умумии 90 метри квадратӣ дар дуюм ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошшона иборат мебошад. Дар назди бино мактаб, масҷид, боғчаи кӯдакона, бозорчаҳо, коллеҷи тиббӣ ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад дӯстони азиз. Нархи хона 595 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. Ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.